ҳаминтавр лаҳзаҳои бисёрам муҳим барои паҳлавони тоҷикистонӣ эмомалӣ нуралӣ фаро мерасад. ӯ дар даври аввал озод буд. эмомалӣ нуралӣ қаҳрамони ҷаҳони ҷавонон, барандаи ду нишони тиллои гранд-слам бар муқобили ҳарифаш Манзи Элиос аз Италия нерӯсанҷӣ мекунад. паҳлавони Италия иштирокчии бозиҳои олимпӣ аст ва ҳамзамон нишони тиллои мусобиқоти гранд-сламро ҳам як маротиба ба даст овардааст. эмомалӣ нуралӣ сафедпӯш аст. Манзи Элиос бошад бо ҷудогии кабуд рақобатро шурӯъ кардан. аз аввалин расишҳо паҳлавони мо фаули бештар додад, 65 бар 35. инҷо албатта бартари бештар бар ҷониби эмомалӣ нуралӣ аст. хуб, як хусусияти бисёрам хоси гӯштингирӣ дорад паҳлавони мо, ки бисёрам бо дилпурӣ, қомати рост, бо қиёфаи ҷиддӣ ҳунарнамоӣ мекунад ва бештар аз худ боварӣ дорад ва ҳамин ҳоло акнун фишори зиёди эмомалӣ нуралиро инҷо мушоҳида мекунем, ки ба самти қафо инҷо ипон аст. бисёрам хуб шурӯъ кард эмомалӣ нуралӣ ин рақобатро. ҳамон дилпурона ҳаракатҳое ки мо мегуфтем албатта исбот кард ва инҷо Фарух Собиров ҳам ишора мекунад ки ипон аст мураббии эмомалӣ. аммо довар аз Узбекистон мехоҳад ки ин ҳолатро як бор ҳайати мушовара санҷида бинам, баъдан қарори ниҳорӣ бароварда шавад. ипон аз дӯстони азиз, муборак бошад. бисёрам хуб шурӯъ кард инҷо эмомалӣ нуралӣ ва рӯи худро ба осонӣ ба марҳилаи сеюм ҳанвор кард, ки бо паҳлавони қирғизистони Айбек Улу мазарат бо ҷуфти паҳлавони туркманистонӣ ва паҳлавони Миср ҳунарнамоӣ хоҳад кард. бисёрам инҷо ҳаракати олӣ дошт. дилпурона ба майдон баромад ва дилпурона ғалабаро ба даст овард. Элиос Мензи хеле як бархурди шадид нишон дода буд ва билохира ғолиб ҳам омад ва акнун дар марҳилаи сеюм бо намояндаи Туркменистон Оғо Маҳмедов рақобат мекунад. ҳаким Оғо Маҳмедове ки навакак хеле як рақобати сахту сангин бо намояндаи Миср Абделмавгуд дошт ва инак ду гӯштингир, ду ҷудокори хеле чолок рӯбарӯи ҳам қарор гирифтанд ва мебинем ки натиҷаи заҳматҳои эмомалии нуралӣ, ки хеле чеҳраи ошно барои тамоми мухлисони ҷудои кишвар аст, ба чӣ анҷом меёбад. ҳаким Оғо Маҳмедов дар гранд-сламҳо 18 маротиба иштирок кардааст ва таҷрибаи бузурги гӯштин дар ин мусобиқаи сатҳи баландро дорад ва як ҷоизаи медали нуқра ҳам, медали биринҷи ҳам манзарат ба даст овардааст. ва эмомалӣ нуралӣ ҳамагӣ 7 маротиба дар гранд-сламҳо иштирок кардааст ва 7 маротиба иштирок, яъне ки иштироки воқеан ҳам ба истилоҳи бигем иштирок аст. дар соли 2024 чанде пеш дар моҳи март дар Ташкент маҳорати, яъне ки дурахшиши хеле олӣ карда буд ва дар Ташкент гранд-слам ба гирифтани медали тилло даст ёфта буд ва соли 2023 ҳам дар ҳамин мусобиқа, яъне ки дар Ташкент гранд-слам ба гирифтани медали тилло даст ёфта буд ва акнун имрӯз рӯбарӯи Оғо Маҳмедов, яке аз ҷудокорони хеле чолоки туркманистонӣ қарор гирифтааст ва дар аллакай дар 3 дақиқаи рақобат, қариб ки 3 дақиқаи рақобат кӯшишҳои зиёде намуд ва ин буд ки камфаъолӣ ва худмуҳофизаткунӣ аз ҳад зиёди Оғо Маҳмедов довар
ба ӯ ишораи огоҳӣ яъне ки шидо нишон дод. рақобати Эмомалии Нуралӣ хушбинкунанда аст дар ин мусобиқа ва аллакай ҳарифи ӯ шидои дуюмро мегирад. ин маънои онро дорад ки бартарии Эмомалии Нуралӣ дар муқобили ҷудокори туркманистонӣ бар ало мушоҳида мешавад ва кӯшиши навбатии Эмомалии Нуралӣ ки хеле чусту чолокона ва дар як фурсати хеле кӯтоҳ ҳама чизро иваз мекунад, мухлисони ҷудои кишварро мунтазир мондааст ки то ҳамин иттифоқи хеле фурсати ҳамун кӯтоҳака ки Эмомалии Нуралӣ аз он истифода мебарад зуд иҷро шавад. ва довар мисле ки ба Эмомалӣ, ҷониби Эмомалӣ хеле нигоҳи хуб накард, вале ҷониби ҳарифи ӯ ҳам Оғо Мамедов ҳам ҳамин гуна як шидо нишон дод ки ин шидои сеюм барои Оғо Мамедов буд ва шидои аввал барои Эмомалии Нуралӣ ки роҳи худро барои рақобатҳои баъдӣ ҳамвор мекунад. муборак бошад дӯстони азиз. аллакай аз марҳилаи сеюм Эмомалии Нуралӣ гузар мекунад ва роҳи Оғо Маҳмедов ҳаким ҷудокори туркманистонӣ ба ҳамин анҷом меёбад ва умуман дар рӯзи аввали гранд инак тамошобинони гиромӣ таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати бисёр ҳам ҳассос миёни варзишгари хушноми Тоҷикистон Эмомалии Нуралӣ бо Айбек Уулу варзишгари Қирғизистон дар марҳилаи якчорниҳои Анталия Гранд-слам ва инҷо умеди зиёд дорем мо аз Эмомалии Нуралӣ ки як рақобати шоистаро нишон медиҳад ва бояд ҳам қайд намоем ки дар мусобиқаи охирине ки Эмомалии Нуралӣ дар сайри ҷаҳонии ҷудо ҳунарнамоӣ карда буд, яъне дар Гранд-слами Ташкент бо ин рақибаш рақобат карда буд ва тавониста буд ки дар баробари варзишгари Қирғизистон яъне Айбек Уулу ғолибиятро ба даст биёрад. ва инҷо ҳам кӯшишҳои Эмомалӣ ва мехоҳад як усулеро варзишгари қирғиз инҷо нишон бидиҳад ва Эмомалӣ намегузорад ки Айбек то ба охир усулашро анҷом диҳад. ва инҷо довар ҳаҷме мегӯяд ва рақобат идома меёбад. Эмомалии Нуралӣ инҷо як мавқеият мековад барои худ ва мехост ки дар ҳолати ҳамин пӯшнокӣ рақибро ба тахтапӯшт афтонад ва дар ҳолати росто нерӯсанҷии онҳо идома меёбад. дар сурати ғалаба кардан Эмомалии Нуралӣ ба марҳилаи нима ниҳоӣ роҳашро ҳамвор мекунад ва бо ғолиби ҷуфти Торнике ва Демирал ҳунарнамоӣ хоҳад кард. ба хотири яктарафа доштан довари марказ ба варзишгари мо шидои аввалро нишон дод ва инҷо
эмомалӣ мехоҳад ки мавқеияти хуб пайдо намуда усулеро пеша кунад. ва инҷо бисёр хатарнок буд барои эмомалии нуралӣ, чунки бисёр наздик буд барои имтиёз. эмомалӣ бояд ҳушёриро аз даст надиҳад ва кӯшиш кунад ки ҳариф аз ва инҷо як вазариро бар суди худ эмомалии нуралӣ анҷом дод ва аллакай имтиёзи вазариро касб кард, пешсаф шуд. як дақиқаю 12 сонияи дигар то фарҷоми вақти инқиво озмоӣ боқӣ мондааст ва эмомалии нуралӣ дар идома бояд бо эҳтиёт, яъне эҳтиёткорона мубориза барад. як поизании дигар аз ҷониби варзишгари мо. эмомалии нуралӣ мехоҳад ки ба имтиёзи вазари доштааш қаноат накунад ва сипарӣ шудани вақти рақобатро ҳам интизор нашавад. мехоҳад ки имтиёзи навбатиро касб кунад. боз аз ҷониби довар ба варзишгари қирғиз ва инчунин ба варзишгари мо ҳам шидо дода шуд ва аз лиҳози шидоҳо варзишгари қирғиз як шидо дорад ва эмомалӣ бошад 2 шидоро аз ҷониби довар ба ӯ нишон дода шудааст ва камтар аз 20 сонияи дигар боқӣ мондааст ва эмомалӣ пешсаф аст. дар лаҳзаҳои охири нерӯсанҷӣ бояд эҳтиёт кунад эмомалии нуралӣ. ҳамин тавр мо пирӯзии навбатии эмомалии нуралиро истиқбол мегирем ва эмомалӣ ба марҳилаи ниманиҳоии роҳашро ҳамвор мекунад. рақибе ки бо ӯ дар грандслами ташкент ҳам дар ин марҳила қувваозмоӣ карда буд, дигарбора ӯро шикаст дод. мо табрик мегӯем ин пирӯзиро ба кулли дӯстдорони ҷудои меҳан. ба наворҳои такрорӣ таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна эмомалии нуралӣ дар ин қувваозмоӣ имтиёзи вазариро касб кард. ана ҳаминҷо эмомалӣ имтиёз касб карда буд дар ана ҳамин лаҳзае ки барояш муяссар шуду имтиёзи ба даст овардааш ӯро ғолиб гардонад. ҳозир мешавад ва рақобат оғоз меёбад. таваҷҷӯҳ мекунем ба нерӯсанҷии эмомалии нуралӣ ва инҷо як партофте дар аввалин лаҳзаи нерӯсанҷӣ буд ки эмомалии нуралӣ касби имтиёзи вазарӣ намуд. дар ҳолати дар замин ҳам мехоҳад
дар ҳолати таслим кардан рақибро аниқтараш таслим кунад ва дигарбора рақобат аз маркази майдон оғоз шуд ва Эмомалӣ Нуралӣ пешсаф аст бо як вазаре ва дар баробари ин паҳлавони турк Эмомалӣ Нуралӣ бо як боварӣ, бо як қудрату тавоноии ҳунарнамоиро оғоз кард ва инҷо дар баробари Демирал шерона мубориза мебарад. марҳилаи ниманиҳоии гранд-слами Анталия вазни 66 кило Эмомалӣ Нуралӣ инҷо дигар бора мехоҳад ки як партофтеро анҷом диҳад. ҳамин тавр партофти зебое буд дар иҷрои Эмомалӣ Нуралӣ ва ба вазари ҳам монанд буд ва онҷо аз кунҷи майдон Фаррух Собиров ҳам ишора мекунад ки вазаре буд ва доварон таваҷҷӯҳ мекунанд ба наворҳои такрорӣ ки дар ин ҷо анамин партофти Эмомалӣ Нуралӣ вазари буд ё ин ки не. ва фикр мекунам ин ҷо буд вазаре, чунки дасти Муҳаммад Демирал аз дарун буд. бале дӯстони азиз, ҳамин тавр Эмомалӣ Нуралӣ бо як ҳунарнамоии зебо бо ду имтиёзи вазаре ба марҳилаи ниҳоии вазни 66 килограмм дар рӯзи аввали гранд-слами Анталия роҳ ёфт ва дар марҳилаи ниҳоӣ бо ғолиби ҷуфти ҷуфти бисёр ҳам арзанда Ҳифуми Абе ё ин ки Хияр Валиде нерӯсанҷӣ мекунад. ин ҷо наворҳои такрорӣ аст ки Эмомалӣ Нуралӣ чӣ гуна дар баробари Муҳаммад Демирел ду имтиёзи вазари касб кард. ин ҷо бубинед ки як лаҳзаи бисёр ҳам зебо аст ки Эмомалӣ Нуралӣ пешниҳодимо намуд. бубинед ки чӣ гуна ба боварӣ бо як ҳисси баланди тоҷикона муборизаро дар баробари мизбони мусобиқа анҷом дод. муборак мегӯем. дӯстони азиз, мухлисон, ҳаводорони гӯштини ҷудои меҳан, шуморо даъват мекунем ба тамошои яке аз рақобатҳои муҳими ин шом. Эмомалӣ Нуралӣ паҳлавони тоҷикистонӣ бо Абе Ҳифуми соҳибтаҷрибаи ҷопонӣ ҳунарнамоӣ мекунад. як маротиба дар чемпионати ҷаҳони Тошкент паҳлавони моро шикаст дода буд ва аммо ин навбат фурсати хуб аст барои Эмомалӣ Нуралӣ. дар марҳилаи аввал озод буд, паҳлавони мо баъдан намояндаи Фаронсаро шикаст дод. Оғо Маҳмедов аз Туркманистонро аз сади роҳи худ дун кард. Албек Улуро ҳам таслим кард. Демирелро дар марҳилаи ниманиҳоӣ. Бостони Балаш аз Венгрия ин рақобатро ҳакамӣ мекунад. Эмомалӣ Нуралӣ бисёр ҳам бо як қиёфаи ҷиддӣ бо ҳамроҳии Фаррух Собиров ба майдон ворид мешавад. қаҳрамони бозиҳои олимпӣ, 4 карат қаҳрамони ҷаҳон, 11 маротиба барандаи нишони тиллои мусобиқаи гранд-слам Абе Ҳифуми аз ҷопон бар муқобили паҳлавони мо нерӯсанҷӣ мекунад. имрӯз ҳарду ин паҳлавонон ҳунари шоиста нишон доданд. хуб, як маротиба гуфтем дар Тошкент вохӯрда буданд ки он рақобат воқеан ҳам сару садоҳои зиёдро ба миён овард, ба хотир оне ки маҳорати паҳлавони мо хеле шоиста буд. Абе Ҳифуми сафедпӯш Эмомалӣ Нуралӣ бо ҷудогии кабуд рақобатро шурӯъ мекунанд. аввалин расишҳо бояд саросима набошад. паҳлавони мо маҳз фишори
эмомалӣ нуралӣ буд дар ҳамин ҳолат барои буғӣ кардани ҳариф кӯшиш мекунад паҳлавони мо, аммо ин навбат нашуд. хуб, дар чемпионати ҷаҳони Тошкент соли 2022 рақобат хеле пуршиддат буд. эмомалӣ нуралӣ хеле фаъолона ҳунарнамоӣ кард, аммо аз ҳисоби шидоҳо шикаст хӯрд. ин навбат ҳам дар дақиқаҳои аввал фаъолӣ паҳлавони мо дида мешавад. хуб, гурехтан аз ҳамлаи рақиб ба абе довар гӯстони балаш шидо медиҳад. ин албатта оғози рақобат барои эмомалӣ нуралӣ хеле хуб аст, аммо бояд ҳушёр бошад. ай зидди ҳамларо инҷо хеле хуб истифода кард абе ҳифуми. каме саросима шуд паҳлавони мо, аммо воқеъ нест ба гирифтани нишони нуқра мушарраф гардид паҳлавони мо. бори дуюм акнун аз ин ҳарифи пуртаҷриба шикаст мехӯрад. ба абе ҳифуми 12 маротиба мешавад ки дар мусобиқаи гранд-слам ба гирифтани нишони тилло мушарраф мегардад. эмомалӣ нуралӣ бошад ду нишони тиллои мусобиқаи гранд-сламро дошт ва ҳам акнун як маротибаи дигар ба гирифтани медали нуқра ҳам даст ёфт. хуб шурӯъ кард паҳлавони мо, аммо ҷопониҳо ки мактаби хеле бузург доранд, дар ҳама ҳолат худро контрол метавонанд. зидди ҳамларо ҳам истифода кард, мунтазир шуд. Nurali Emomali of Tajikistan takes the silver medal in this category, men under 66 kg. то бо охир ҳаракат кард ба дар ҳама ҳолат албатта роҳҳои таслим кардани рақибро пайдо мекунанд паҳлавонони ҷопонӣ. бисёр фурсати хуб буд барои паҳлавони мо. хуб, акнун аз мусобиқоти гранд-слам 700 имтиёзро ҳам ба даст меорад эмомалӣ нуралӣ, ки дар болои он имтиёзое ки токунун дорад боз зам мешавад, мавқеаш албатта ки хубтар мегардад. абе ҳифуме бошад 1000 имтиёзро ба даст меорад. яъни дар радаманди ҷаҳонӣ дар мақоми сеюм қарор дорад. як нигоҳи бисёр ҳам аҷиб кард эмомалӣ нуралӣ ҳарифро. албатта ҳам бародар ҳам хоҳар имрӯз тавонистанд ки барои ҷопон нишонҳои тилло биранд.